коригарои асосии кӯдакпро анамиҷа кор мекунанд. Дар инҷа бисёр корҳои аҷоибот мегзарад. дар ақли одам рост намеояд. дар инҷа ҳамаи коргарош кӯдакванд? бале. отаи ман мегуфт ки дар ҷои кор хо рафтан мумкин аст ё хо меран бозӣ мекунанд. чӣ ба? ҷои кори ту давлатия, инҷа шахсия. агар ту калон шавӣ чӣ мешава? мо калон намешем бо ёрдами малакҳои химикатдори секрети хидмот. Сколько ты тебе кошиштай? Проблема аймуй сарзиёчила. Дукамат подгузник ду фураши. ин кия? И боси моай, боси ай ҳама калонмон. чӣ ба вай дод зада истай? ана харитаи дӯстдории мардума дидӣ? течку ранги торти калон бория. дидӣ чанд кас кӯдака дӯст медорад, чанд кас кичикчара. ман торта нағз мебинам. ҳама нағз мебинам. шоколадный кремиш кам боша. Гӯшку? ба мазай. ман ҳар ҳафта мехӯрдум. ана бу торти тира саго хӯрдестиян. нигоҳ дӯстдории падару модара гирифтестиян. рост мегӣ. чӣ хеле ки ти дуздӣ кардӣ меҳри мара. мақсади гапам ҳамин буд. ана баъд дар оянда дигар дар дунё кӯдак намемонанд. беторт мемонанд? беторт мемонанд. кори ман ҳамияе ки ҳамаи маълумотҳоро барои ӯ кӯчик биёвум. гуфтанӣ ки ту ранги шпионӣ? ранги шпионум. агар ман корома бикунам ку мара шефи калони ҳамин корхона мекунанд. ранги супершеф ё мегашеф ё шефи суперпупери ширхири гизала. баъд ин шефи кӯдако ғав сакак буда я? не ана ӯ ғавсакакае ҳама. не ки и боша шефи ширхири ҳайвони дигар хеле банайда. и дар корхонаи мо бисёр корнамоиҳо кардагайда. не ки мози не буд аҳози вай гиҷодай? и пенсияда биромадагай. афсус ки ҳеҷ ке намедона. не ки ман рафторма кирдорма гуфторма ҳамаш айрӯи ҳамин мегирам. ҳамчун устод ман ира иззату эҳтиром мекунам. не ки ми худаш мара намедона. тӯҳфашон як сурат дар девол тамом? ахафоима вақте ки ман шефи калон шидам ма дар ҳуҷраи алоҳида метиҳанд. баъд гаршоки тиллоҳӣ. аҷоиб. ту гуфтанӣ ки ба ту иҷа меоӣ? чайданов ман иҷа ҳатман меом. ман одами коригарам. ман одами оилавӣ нестам. охи гапт мада фори. омадам мефорохӣ. ба вақташ овардан нарасонем ба ман медонам худам шуморо чӣ кор кунам. ягон хабар нест ай шефи майдае ки роӣ карда будем? ай корозод бо гизалаши ҳаматон ай корозод намоиши ҳайвоно баъди 2 рӯзай. агар шефчаи рӯи кадагимо проблемаҳоро буд накунад ай кор сириш мекунам. тамошомон тамом шид. барои чӣ шефи калонтони қаддод зада иста буд? вай барои қамара ҷанг кардааста ки ман бояд кора ҳал кунам. 2 рӯз пас намоиши ҳайвоноай то ҳозире ман ҳеҷ кора ҳал накардам. ва и ҳамоай пеши телефон нарас. маҷис буд чӣ? агар ман нафаҳмам ки кӯчукча чӣ хелияй мара аҷои корам сӯр мекунад. ана ман баъд бекор мемонам. иқа хавотир нашав. аю кор сур кардан бо ягон кори дига медрои охи. барои ҳамин аи хона майда чимаданта биги бира. чӣ? то ҳолиам нафаҳмидаи чайданов. агар мара ай кор бигиран ку шири сернок майдасту мегиран. ана баъд ман гудаки оддӣ мешам. як умр қатъи танам иҷа мемонам. не ана баъд ман дар ту ваъда метиҳам. ту саҳар барвақт ай хоб мехезӣ ки ман дар бартам. ту авқоти шом хӯрда немешӣ ки майдарни авқотат мебром. ҳамаи зодрӯзота ман дар бари ту мешам. ҳамаи соли навиёда ман дар бари ту мешам. сол ба сол гузаштан мегирам. моду каса пир меше. мо ҳардумон як умр бародар мемонем. як умр. не и хеле номумкин аст. номумкин? ҳамаи кор дар хоб май. ту бояд дар иҷа наисти. бисёр дод назан. охи мефорам дод бизанам. ягон кор кардан дар корае ки ман тоқат надорум. мо ҳам хел мекунем ки тира ай кор сур накунам. мо ман ёрдам мекунам. хотире ки таи хона бирай мешава. дастат ягане ваъда дода иҷро кун. леки фикри мара кадӣ. акай қафои кор мешем. бидро бо ҳам тариши. не охи и документҳои даркорӣ нест. монда шидам охи. ту намехоҳӣ мара ёрдам кардан? мара дастам зайни тай намебинӣ?
даромад ҷонта гардема агар папкои дар корея биёем чӣ кор мешава? Моро ёрдам кунӣ низои майдаак меояна? ранги удако фикр накун ман документ менависум бурда пешниҳод мекунам бум чӣ менависӣ? бояд ман документҳои кӯчака ёфта бурда дар калонмон пешниҳод кунам нақшаи та ҳамияй документҳоро пешниҳод мекунӣ тамом ин ай ҳама кори зиққӣ не тари нагӯ чайданов документ ай ҳама чизи муҳим ай документ ай танкадам зурай ай автоматдам зурай ай штигножи корчадам зурай документ набоша одам ҳичи ай документҳо дунёро дигар мекунанд ту вақте ки ҳамин суханота гуфтӣ кӯ дар дили ман ҳеҷ чӣ надромад ҳоли калонтарак шав баъд мефаҳмӣ ҳози ту майдаӣ ина иш бо чӣ боша ман ёфтам чиро ёфтӣ ина бин ба кор рафтан бо кӯдако чӣ хел дар куҷое ки кор мекунӣ бо кӯдака мегирӣ мебарӣ чӣ хели барое ки кӯдакода мефора хулоса ма нафорӣ ҳардумона ба корхонаи сагкучук ки ком мебаран охӣ ана ба мефаҳмем ӯ сагча чӣ хелияй